салом алейкум, мардуми шариф тоҷикистон. Як минутак я бурган видео тамошо кунед. آمد مرا سیانکا کرد زبربنک خچمان دوشنبستی موندک ایخ بانامی خودم گرفت مای مردم را جمع کرد ندادک گفت 18,000 سومون جمع ба کردم. ёрдами шумо дӯстони азиз 51,303 сомонӣ пули модарро баргардонем. гӯш кунем модар чӣ мегӯяд. شما خیلی ندارم شما خود دستگیری کرده مرا ادریس تیوی آورده خیلی 40,000 پلی خانه را 10,000 دیگه پلی دکیمنتا را گرفت آورده دکه کجام ما شما از زمین تا آسمان همی ندارم 10,000 سنگه یاردم کرد خیلی با کدکتگان چی بگی شما کجام خیلی دستگیری کرده خدا عزیزیاتان کنه خیلی شما نمیشته هم که کاری ما بود نمیشید ما شما راضیم کجام تا که جای باشه سلامت باشه خدا نگهبانتان باشه. модари азиз мо дар хизмат будем ин мемонем насиб боша ҳар моҳ чизе ки айди сомон бия ёрдамон мегирем. зеҳна бош модари азиз. идрис тв модар илтимос кард чанд видеота мо удалид мекунам. як видеот удалид намешавад. амраи бард ки хитам биди намрӯз занг зад аз номи мвд гап зад угрожат кард. видео ҳеҷ вақт удалид намешавад. нома мард ҳастам. агар ҳамон одаме ки занг зад аз номи т гуфт ки ман корманди мвд ҳастам як минута видеообращение кунам бахшиш бипурс аз кормандони мвд дӯст пеш бар кунам гӯя ки ман аз кормандони мвд бахшиш мепурсам ки аз номи шумо ман исоқофоиба занг задам угрожат кардам ман видеоро удалид мекунам. агар аз мвд бахшиш напурса видео ҳеҷ вақт удалид намешавад. идрис тв ман қайта гап заҳем 24 минут запис аст. ту гуфтӣ ки исоқофаёб ман мард ҳастам но сари вақт пула барнагардонӣ ҳеҷ гап не. идрис тв я совети хубот медам бас ки ҳаром хӯредам конкурс наздаром ай пишти зиндагӣ ча як фикр кар. идрис тв дӯстони азиз барои сомон гап занем. таҷмикс дар байни 2 ҳафта 21,000 сомони пули мардума баргардон. ман запис кардаги ҳастам сомона гуфт ки баъд 1 моҳ ман бозиро баст мекунам пули мардума 100% бармегардонам. сомон чанд бор гуфт ман боварш кардам намехостам дига боварш кунам но идоф ранги мард гап зад. як бор дига биё дӯстони азиз боварш мекунем. баъд 26 рӯз пули мардума барнагардонам аз ютуб чӣ хел ки худаш гуфт ки ман аз ютуб мебурам дар кор нест. ман гуфт обрӯ дорам. сомон бародар мард бояд ба гафш беста. ман душмани ту нестам. и ман тара душман ҳисоб намекунам. на тара на муҳаммад тв на дигата. литсензия надорем исоқофаёб то охира барота мебара. ӯ блогерое ки кришотон мара занг задагӣ аст ман ҳамаи вора душанбе расондам. ман то охира барота мебарам. мардуми шариф тоҷикистон дар рӯи экран номерои телефони ояндаи миллата дидесем. 24 соат ман дар хизмати шумо ҳастам. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.